туркманистон барои хариди андӯдаи пойгаи асбдавонӣ аз ширкати англисии Andrews Bowen Limited бо маблағи 1 миллион фунт стерлинг супориш медиҳад, иттилоъ дод ҳафтаномаи Blackpool Gazette. Ширкати мазкур то саршавии мавсими асбдавонӣ бояд бо ҳаҷми 10 тонна масолеҳ ба Туркманистон ирсол намояд. Тибқи гуфтаҳои соҳиби ширкат, додугирифт дар ҳол ба вуқӯъ пайваст ва супориш бояд дар муддати кӯтоҳ ирсол гардад. андӯдаи мазкур аз омехтаи қум, мум ва лифҳои синтетикӣ иборат аст. чӣ тавре ки яке аз намояндагони ширкат қайд кард, сарфи назар аз он ки дар Туркманистон биёбон вуҷуд дорад, қумҳои қарақум аз сабаби донаҳои даврашакл доштан барои пӯшидани пойгаи асбдавонӣ мувофиқ нест. ғайр аз ин, ширкати Andrews Bowen Туркманистонро бо таҷҳизоти нигоҳубини андӯдаи пойгаи асбдавонӣ таъмин мекунад. бояд қайд кард, ки ҳар сол дар Туркманистон моҳи апрел рӯзи аспи ахалтекин ҷашн гирифта мешавад. дар ин моҳ дар тамоми қалъанови кишвар ҷашнвораҳо ва пойгаҳои асбдавонӣ баргузор мегардад. баъзан дар мусобиқа раисҷумҳур Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов низ иштирок меварзад. ёдрас мекунем, ки тӯли чанд соли охир кишвар бо сабаби сатҳи пасти зиндагӣ ва камбизоатӣ дар рейтингҳои мухталиф қарор дошт ва соли гузашта сокинони маҳаллӣ аз нарасидани маҳсулоти асосии ғизоӣ борҳо шикоят карда буданд.